ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми дур аз ватан ва мардуми сарбаланди тоҷик. дӯстон, имрӯз 3 майи соли 2026 бениҳоят як навори ҷолиб кардем баҳри шумо. хоҳишманд ҳастам, меҳмонҳо нав омадагиҳо лайк ва обуна шидан фаромӯш накунед. агар ки шумо хоҳем бардоро хона, мошин, замини худтона яъне ки ба савдо гузорен, метавонед ки дар ҳамин рақамҳои рӯйнор буда ба мо муроҷиат кунед. насиб бошад аз наздик рафта видеонавори зинда мекунем ва баҳри бинандагон пешниҳод мекунем. сайти мо бардоро фақат нашоти хариду фурӯши хонаҳо, замина, квартира, молмаҳсулот, техникаҳо аст. қиссаро кӯтоҳ мекунем. мақсади олӣ дӯстон, тамошо кунед навори имзора. инак мегзарем ба эълони аввал. дӯстон, квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. дӯстон, ин ростӣ дар сентр аст, дар павороти Ленинград. иборат аз 2 ҳуҷра 70 метри квадратӣ. айни ҳол ҳолат бардорҷоно дар ҳисоби коробка, лекин 2 ҳуҷраи бениҳоят олӣ мешавад. дар доми 16 ошонаага аст. квартира бошад дар ошонаи панҷум қарор дорад. монтаж катур кардагӣ. 3 тайга плюс итрезадора бардоро ҳамон ҳоҷатхона ҷидо мешавад. хонаҳои барҳаво кушод. ҳамин дом иҷозати зиндаӣ кардан додагия бардоро, яъне ки корои мелиши дигар мондагия бардорои азиз. ина марҳамат як маротибаи дигар акада занг мизанен, рафта аз наздик бибинен, боз хубтар мешавад. рақамҳои плюс 992 30 600 096. дар ин ҳам ватсап дорад ва ҳам дастӣ. марҳамат муроҷиат кинед. бардорҷоно, хона ростӣ дар сентрай. монтаж катур кардагӣ. евромонтажи электрикӣ дӯстон, евромонтажи сантехникӣ, хулоса ҳамаш кардагӣ. хона закрити, дом закрит домай. мегзарем ба эълони дуюмон. камтарак маълумот метавон дӯстон, боз бардормон худаш дар инҷа гап мезанад. бибинед, квартира фурӯшид боз дар ҳамон дом дӯстон, дар доми 16 ошонага. ана инаш бошад, таъмир дорад 100%. квартира тайёр барои зиндаӣ кардан. бибинед, бовар кунед, агар ҳавасм кад, квадратш ҳам бад нест. боз муомила дорад. нархе ки 500 000 сомонӣ аст. дар павороти Ленинград, дар лаби роҳи Калон аст дӯстон. иборат аз 2 ҳуҷра ва 49 метри квадратӣ дар ошонаи сеюм. нарх бошад 500 000 сомонӣ. боз ҳатман муомила дорад бардор. аз 16 ошона иборат аст. хона қарор дорад дар ошонаи сеюм. масъалаи ҳуҷҷатҳо дӯстон тамоман мушкилӣ нест. тайёрак медроена зиндагӣ мекунед. мактаб, беморхона, садик, мағоза, ин чизҳо бардорҷоно тамоман мушкилӣ намешавад. хонае ҳаст ки хонаи орзуҳо. ина марҳамат, касоне ки агар харидорӣ кунанд, боз аз номи канали мо иншоалло ки акамон қайттон боз муомила мекунад дар масъалаи нарху наво. рақамҳоро боз мегзарем дӯстон. 30 600 096. ҳам ватсап дорад ва ҳам дастӣ. ҳаммомаш ҷудо дӯстон, ҳоҷатхонаш ҷудо, кухниша денчиқи худаш тоза. ак ростӣ дар инҷа фақат медрои зиндагӣ мекунӣ. душавоя бибинед хитон. اینجا درآمد خونه های اینجا سیروس میشه کوخنی اینجا 3 کвадрат гардероба ҷои куртпачамонӣ. اینجا мешавад туалет отдельно. اینجا мешавад ванна.
табидил бошад марҳамат бардоро. Эълони сеюм мегзарем. Бибинед ака, боз квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. Ин дохил мешавад ба ноҳияи Рӯдакӣ. Дар поликлиникаи нав, ки хеле кихтон дӯстон шоид ҳастем дида истодаин. Дар поликлиникаи нав дар доми 13 ошонаага квартираи имрӯзаи мо бошад дӯстон дар ошонаи 10 қарор дорад. ана ҳаминҷо нарх бошад 450,000 сомонӣ. ҳатман муомилаи хубаш бардоро аз номи канали ман. 3 дар хона дорад. 72 метри квадратӣ плюс ин дӯстон. 72 метри квадратӣ. Оинаи нилгун дорад. Чӣ хеле кихтон дида истодаед. ана хона бошад бо ремонти хуб. Мактаб, беморхона, аптека, масҷид, мағоза, садик. Ино ҳамаш дар наздикиаш дӯстон. яъне ки фавран фурӯхта мешавад. Нархи гузошта шудае ки 450 та ҳаст, боз ҳатман муомила дорад. Бача 3 дар хона 72 метри квадратӣ дар сентри шаҳр 450,000 сомонӣ. ина марҳамат касе ки агар зӯраш бирасад, ана акада занг бизанен. хулосаи гап ки муомила кунем бардор ҷоно, шояд ки боз шумода арзон кунад. шояд ки тариқи кредит буда. Ака дил биё бардори азиза, ханбаха мега масъалаи ҳуҷҷатгузорӣ дӯстон тамоман мушкилӣ нест. масъалаи ҳуҷҷатҳо сартонро бовар кунед, айтреза мебурорен тамоми шаҳр намоян мешавад. ина марҳамат харидорҳо дами рақамҳои охириш 4101 ҳам ватсап ҳам дастӣ муроҷиат кунед. инак мегзарем дӯстони азиз ба эълони панҷам. амиқа меҳнатҳои мо барои шумо хоҳишмандам лайкчора бизанем бардоро. ана ами хонае ки дар Аблошка темаш кардем бардоро. ана хона хонаи арзон ҳамин аст. хонаи фурӯшӣ дӯстон дар ноҳияи 5 аст, дар деҳаи Мирзоянс, назди дуюм мактаб, назди дуюм муассисае. иборат аз 3 ҳуҷра плюс ин боз 15 сотиқ замин дорад. 15 сотиқ бардоро иш шутка нест. 3 ҳуҷра бо нархи 180,000 сомонӣ. 180,000 сомонӣ боз плюс ин муомила бардоро. ин хонаро як маротиба мо ана рекламаш карда будем. рости нарха 200,000 монда буд. гуфтем каме қиматтар аст, арзон кунем. хулоса гузоштани 180 та боз муомила дорад. рақамҳо ин 901 12 91 91 телефони дастии апамон ва плюс 7 968 005 38 42. дар ин бошад ватсаби русӣ. касене ки дар шаҳри Русия қарор дорен метавонед ки дар рақамҳои русии апамон занг бизанед. таъмираш бошад бо таъмир. тамос бошад тариқи ватсап дӯстон. мағоза ва аптека ростӣ дар наздикӣ. беморхона ҳам дар наздикиш ҳаст. аз трассаи калон бардоро, яъне ки аз аму район максимал мегирем бо автомобил биен агар 10 дақиқа роҳа мегирад. яъне ҳамом дорад, кухни дорад, аловхона, ҳазимхона, оғилхона ҳам ҳаст бардоро. ана як коридори дароз низ ҳаст. дига чӣ то мефармед бардоро. рақамҳоро гуфта гузаштам. нарх маълум. касоне ки харидор бошед, ина марҳамат бардорои дар ноҳияи 5 буда фаромӯш накунед. рафта аз назд бинед. ба охири барнома расидем. жалка набошад лайкои бесимо фаромӯш накунед бардоро. агар ки шумо хоҳед савдо кунед квартираи худтона, ба мо муроҷиат кунед бардоро. насиб бошад дар норҳои баъдӣ аз наздик рафта видеонавор зинда мекунем ва баҳри бинандагон пешниҳод мекунем. чӣ намуду мол маҳсулот техникавие ки набошад. ба шумо дӯстон ташаккур ки то ҳамин дам бо ман будед. навора тамошо кардед, лайк монед. ман аз ин миннатдор. то наворҳои оянда худованд ёру мададгортон бошаду паноҳтон ба худо дӯстон.